салом дӯстон, собиқ ҳамлагари мунтахаби Бразилия ва дастҳои зиёди топи аврупои Роналдо дар як мусоҳибааш ки дар Twitch анҷом дод, дар бораи чанд мавзӯи муҳим ибрози андеша кард. Аз ҷумла дар бораи Месси ва Роналдо гуфт. То ҳол бисёриҳо баҳс мекунанд ки аз рӯи истеъдод Роналдои асосӣ беҳтар буд ва баръакси ин гурӯҳи дуюм ба ин шубҳа доранд. Худи ӯ ошкоро гуфт ки сатҳи футболбозани ду давра чӣ гуна аст ва сабаби муваффақияти насли оянда дар чӣ буд. Видеои моро то охир тамошо кунед. мо дар ин бора гап мезанем. дӯстон, якчанд муддат футболи дастаи ба танаффуси зимистона рафт, аммо ба наздикии моро тоб рақобатҳо дар пеш интизор аст. Бавария дар майдони худ Лейпцигро пешвоз мегирад. Дар серия А моро дербии нотакрор байни лидерони чемпионат Интер ва Милан интизор аст. қаҳрамони чемпионати Фаронса Лил дар майдони худ лидери чемпионат ПСЖро пешвоз мегирад. оё Лео Месси метавонад дар соли нав голзаниро сар кунад? Тамошои ин бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. чунон менамояд ки омадани Зидан ба ПСЖ бо мурури замон ҳалли худро пайдо мекунад. дар ин мавзӯъ як гапи нав пайдо шуд. гӯё Зайниддин ҳамаи гуфтушунидҳоро бо дастаи шаҳри Париж анҷом дод. ҳамаи чиз барои корро оғоз кардан омода буд, вале маросими қуръакашии Лигаи Чемпионон нақшаҳои кори Зиданро ба таърих гузошт. ӯ мехост корро дар дастаи шаҳри Париж шурӯъ кунад ки рақиби дастаи ПСЖ дар даври яккашниҳои Лигаи Чемпионон тими Реал Мадрид шуд. мутахассиси фаронсавӣ намехост ки рақиби якуми ӯ дар мусобиқаи бонустарини бошгоҳӣ собиқ клуби ӯ шавад. ҳамчунин ӯ зидди он буд ки баъси рақиб дар аввалин бозии Лигаи Қаҳрамонон устодаш Анчелоти хоҳад истод. тибқи хабарҳо, агар дар даври яккашниҳои Лигаи Чемпионон ПСЖ бо ягон дастаи дигар меғалтид, дақиқан Зайниддин ба ин даста меомад. кори Почеттино дар дастаи шаҳри Париж ғайриқаноатбахш арзёбӣ мешавад. аз идомаи роҳи мубориза берун шудани парижиҳо дар ҷоми Фаронса мавқеи мутахассиси аргентиниро бозам танг кард. акнун ба омадани Зидан боварӣ бештар мешавад. Месси ва Рамос зери роҳбарии ин мутахассиси фаронсавӣ бозӣ хоҳанд кард. сармураббии кунунии ПСЖ Маурисио Почеттино бошад, бо эҳтимоли зиёд фаъолияти худро дар Манчестер Юнайтед идома хоҳад дод. манчестериҳо кайҳо боз ин мутахассисро мехоҳанд. гуфта мешавад ки худи мутахассиси аргентинӣ ҳам дар Париж худашро хуб эҳсос намекунад. ҳатто хабарҳое ҳастанд ки агар ПСЖ дар даври яккашниҳои Лигаи Чемпионон аз Реал шикаст хӯрад, дарҳол Зидан ба вазифаи сармураббигии ин даста таъин мешавад. Деклан Райс, нимҳимоятгари дастаи Вестхэм, дар маркази таваҷҷӯҳи дастаҳои бузург қарор дорад. аз тобистони соли 2020 то ин ҷониб клубҳои зиёд ба ӯ мароғ зоҳир карданд. тобистони гузашта ин футболбоз барои гузаштан ба Манчестер Юнайтед хеле наздик буд, вале дар лаҳзаҳои охир трансфер амалӣ нашуд. ҳамагон равзанаи хариду фурӯши зимистонаро интизор буданд ва аммо дар ин равзана ҳам нимҳимоятгари мунтахаби Англия ба ҳеҷ куҷо нарафт. тибқи хабарҳо, тобистони соли 2022 Райс дақиқан аз дастаи шаҳри Лондон меравад. дар ҳамин шабу рӯз дар мавзӯи трансфер ӯ се даста Челси, Манчестер Юнайтед ва Манчестер Сити кор мекунанд. ҳар яке аз ин дастҳо то тобистони соли ҷорӣ бо лоиҳаҳо ва пешниҳодҳои худ ба намояндаҳои Деклан хоҳад баромад. худи футболбозам мақсади бозӣ кардан дар Лигаи Чемпионҳоро дорад. ӯ тобистони соли гузашта ду пешниҳоди дастаи Вестхэмро барои тамдид кардани шартномааш рад кард. ин маънои онро дорад ки нимҳимоятгар нияти рафтан аз Лондонро кардааст. дастаи шаҳри Лондон нархи ӯро 100 миллион арзёбӣ мекунад, вале таҷрибаи Манчестер Сити дар харидории Грилиш ба дастҳо нишон дод ки бозор бояд арзонтар бошад. шояд то тобистони соли ҷорӣ Вестхэм дар бораи нархи ин бозингар фикру андешаи дигареро пайдо кунанд. Реал Мадрид мехоҳад хатти нимҳимояро қавӣ созад. даврони Модрич, Крос, Каземиро абадӣ нест. яке аз ҷойгузинҳо Корентин Толисо аз дастаи Бавария гуфта мешавад. ин футболбоз қаблан осебҳои паюпай мебардошт ва аз ин рӯ роҳбарияти дастаи шаҳри Мюнхен ба ӯ таваҷҷӯҳ кам мекарданд. айни ҳол бошад, андешаи мюнхениҳо дар ин мавзӯъ тағйир ёфтааст. сармураббии Бавария Юлиан Нагельсман шахсан тарафдори он аст ки нимҳимоятгари фаронсавӣ дар даста бимонад. роҳбарияти Бавария ҳам барои пешниҳоди тамдиди шартнома
шартнома омода мешавад. муҳлати қарордоди кунунии Толисо бо Бавария тобистони соли ҷорӣ ба анҷом менасад. мадридиён ният карданд ки дар ҷалби Толисо он тактикаро истифода баранд ки ҳангоми овардани Алаба мавриди истифода қарор дода шуд. гапи асосӣ дар бепул овардани футболбоз мебошад. тавре дар хотир дорем Алаба ба ҳайси агенти озод аз Олмон ба Испания рафт. ин ҷо ҳам Мадрид умед дорад ки ниҳмоятгари фаронсавӣ то тобистон шартномаашро тамдид намекунад ва дар фасли гармо мадридиён Толисоро бепул ба Мадрид меоранд. роналдои асосӣ дар бораи ҳамлагарони беҳтарини футболи муосир чунин гуфт: бе ягон шакку шубҳа ман Бенземаро беҳтарин ҳуҷумкунанда дар ҳамин шабу рӯз меҳисобам. баъд аз ӯ Левандовски қарор дорад. аз ин ду нафар пас Эрлинг Холланд аст. айни ҳол Бензема ва Левандовски аз Холланд қавитаранд, вале ӯ дар оянда рақами 1 хоҳад шуд. дар баробари инҳо мехоҳам бигӯям ки Килиан Мбаппе ҳам бисёр бозингари сатҳи баланд мебошад. ӯ ба қуллаҳои баландтарин хоҳад расид. дар куҷое хондам ки Мбаппе бо Реал бо маблағи 50 миллион дар як сол шартнома баст. насли мо дар вақти ноқулай бозӣ мекардааст. мехоҳам ҳамчунин дар бораи беҳтарин футболбозони насли кунунӣ ки оҳиста-оҳиста ба ғуруби корномаашон наздик мешаванд ҳарф занам. инҳо албатта Месси ва Роналдо мебошанд. бартарати ин ду нафар дар интизоми беҳтарини онҳост. берун аз футбол онҳо ба саломатии ғизо, хоб ва дигар корҳои ғайримайдонӣ диққати ҷиддӣ медиҳанд. ғизои дуруст ва хоби кофӣ ба онҳо имконият медиҳад ки вазъи саломатиашон ҳамеша хуб бошад. дар вақти мо ҳамаи чиз баръакс буд. дар ҳаётамон маъшуқҳои зиёде доштем, аммо ин ду нафар худашонро ба пуррагӣ ба футбол бахшиданд. онҳо бозингарони беҳтарин ҳастанд ки аз ҷиҳати техникӣ сайқалёфта мебошанд ва дар ҳар дидор мехоҳанд ба дарвозаи рақибон гол зананд. як футболбози дигари топ Неймар аст. ӯро лозим меояд ки бо мунтахаби Бразилия дар ягон мусобиқа ғолиб шавад. дар ватан ӯро барои ҳаёти шахсияш зиёд танқид мекунанд, гуфт легендаи зиндаи футбол. роналдои бразилӣ дар вақташ майдонҳои сабзи футболиро дар Аврупо ва ҷаҳон меларзонд. барои бисёриҳо то ҳол ҳам ин футболбоз беҳтарин ҳамлагари марказии тамоми давру замон ба ҳисоб меравад. осебҳои зиёди зону ба ӯ халал расонданд ки ба пуррагӣ маҳораташро нишон диҳад. агар ӯро бо Месси ва Роналдо қиёс кунем, ин ду бозингар воқеан ҳам бар ивази диққати зиёд ба корҳои ғайримайдонӣ ва заҳмату талош ба чунин натиҷаҳо расиданд. реҷаи ҳаррӯзаи хоб, ғизо ва машқу тамринҳо ва албатта маҳорати баланд сабаби асосии муваффақияти ин ду нафар шудааст. ҳамин аст ки то ҳол яке дар синни 34 ва дигари 36 дар сатҳи баландтарин бозӣ карданро идома медиҳанд. дар мавзӯи ҳамлагарони беҳтарин бисёриҳо метавонанд ба баҳс хезанд. барои аксарият Левандовски беҳтарин буда, қисми дигарашон тарафдори Бензема мебошанд. аммо ба Роналдо маҳз ҳамлагари фаронсавӣ писанд аст. ӯ дар гирифтани туби тилло ҳам Бенземаро фаворити худаш мегуфт. ҳамчунин аз байни Холланд ва Мбаппе аксарият тарафдори Мбаппе ҳастанд. ин бозингар бо усули бозиаш ҳатто аз дигарон дида Роналдои бразилиро бештар ба хотир меорад, вале худи феномен бисёртар ба Холланд таваҷҷӯҳ доштааст. дар охир барои маълумот ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки Роналдои бразилӣ аз ҳама ҷавонтарин барандаи туби тиллоӣ мебошад ки дар 20-солагӣ ин ҷоизаи олиро соҳиб гашта буд. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳарвақта Муҳаммад Гаиров. хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.